ва ҳоло бармегардем ба Тоҷикистон. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд шурӯъ аз тобистони имсол оилаҳои камбизоат кӯмакпӯлӣ хоҳанд гирифт. Ҷамшед Каримзода, муовини аввали вазири молияи Тоҷикистон, рӯзи 28 июл дар нишасти хабарӣ гуфт, ки ин тарҳ бо машварати Иттиҳодияи Аврупо ва бо кӯмаки молии шарикони рушди Тоҷикистон амалӣ мешавад. кадом нафарое ки дар ҳақиқат ниёз доранд ба ин вай мутобиқ ҳастанд, дар як ҷое ки зиндагӣ метавонад, дар як сол ҳар як се моҳа ҳар як оила метавонад то доираи 100 сомӣ 400 сомонӣ маблағ гиранд, новобаста аз оне ки оилаҳо дар як ҷо зиндагӣ мекунанд ё ки бизоати кам доранд. Барои ҳамин ин таҷрибаи пешрафтаи дунявӣ ҳаст. Инора бояд ки мо то ба охири сол бояд ки дар тамоми саросари ҷумҳурӣ ҳамин тамоми оилаҳои камбизоатро якум худи оилаҳо бояд ки муроҷиат кунанд, фарогир кунем, бояд ки дастрас бошад доираи 80 миллион. ба гуфтаи ин мақомдор, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон вазифадор шудааст ки дар зудтарин фурсат рӯйхати хонаводаҳои камбизоат дар кишваро таҳия кунад. Земнан ба ҳисоби кумитаи омор феълан беш аз 30% аҳолии Тоҷикистон зери хати фақр қарор доранд.